ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ арзон бо нархи арзон аз территорияи Данғара, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Бухтар, территорияи Ҳисор ва территорияи дӯстон азиз Муъминобод ва дигар тарафҳост бо нархҳои арзон. Нархҳои имрӯза сар мешавад аз 40 000 сомонӣ. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки бошад метавонед реклама кунед дӯстон азиз дамо. ва дӯстон азиз, аз кадом территория ба шумо хона, замин, квартира лозим аст дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза 131 сомонӣ астем. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, як компания гурзаперовски хуберо ба шумо тавсия метавонем ки компания яка Ёқуб. ин яка таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, МКАД, метро, аз ки ҷо ки набошад борои шуморо қабул мекунанд ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. инчунин ба территорияи шаҳри Бухтар, Данғара, Кӯлоб, Восей, Фархор, обшим Калхозобод, Уяли, Ғозималик, обшим 25 та ноҳияи территорияи Хатлон ва территорияи Душанберо ҳамаи ноҳияош, ҳамаи гӯшаош оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи килош ҳисоб карда, скидка карда, яъне қабул мекунанд. инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кардӣ аз ҳамун ҷои хоби шумо, яъне мошини майда кардӣ рафта худашон аз ҳамонҷо бор оварда ба контейнер мерасонанд ва бори шуморо ба рӯзҳои наздик бурда мерасонанд. компанияи боварӣ аз номи ки але мо гап занем ба шумо скидка арзон мекунанд. гурузаперовски яка Ёқуб ба шумо тавсия метавонем. метавонем ботона бо дили пур 100% роӣ кунед. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза астае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Данғара, лаби роҳи Қурған ва Данғара, дӯстон яъне ки лаби роҳи Қурғанда, хоб яъне ки Саргазон, дӯстони азиз, Палавои Дда. ноҳияи Данғара, роҳи Қурған, Саргазон, Палавои Дда. ҷои беҳтарин хона тайёрае. срочно 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ астае ки об ва свет ҳастае. веран дорад, калидор дорад, подвал дорад, баня кухни ҳастае. ду намуд об дорад. бо инчунин колодес ҳам установка кардагӣ аст. колодес дорад дӯстони азиз. хоб гирди хона пол ниход маҳкама об дорад. латоки обам мегзарад ва оби ватапаровод ҳам дорад, ҳам оби латокӣ ҳам дорад. ҳамаш яъне ки ду намуд об дорад. хоб дар дурuni хона чизе ки ҳаст курпача, болиш, қолин ҳамаша бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. срочное 180 000 сомонӣ аст дӯстони азиз. 150 000 мегӯяд нархи ахироншай бениҳоят срочное. нархи хона 180 000 сомонӣ аст. 150 000 мегӯяд нархи ахиронша метиҳем. ҳуҷҷат дорад. якумаш рақамҳои мегафони ҳамин ҳамсояшона ки ҳамин рақамҳо кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занем. ҳамсояшон рафта шумода нишон метиҳад хонаро ва соҳибашон рақамҳои соҳибашон на рақамҳои WhatsApp астае ки рақамҳои Қазоқистон астае ки кор мекунад. ҳам WhatsApp ҳам дорад. ягон маълумоту иловагӣ бошад дар WhatsApp нависед ё ки дар ҳамин рақамҳои наи мегафон занг занед. ҳамаашо ба шумо фаҳмода метавонад. 150 000 сомон мегӯяд нархи ахироншай срочно бо ҳамаи шароитош маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон. срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ноҳияи Уртабуз, дар ҷои ободӣ. хонаи ҳамаш ремонтҳои замонавӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр астае ки об ва свет ҳастае. анҷомхона, ошхона, об, свет, пастяни гирди хона, маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, ҳамин хел чизо дорад. хонаи навсо даврӯзаи нав часпода гирдаш маҳкам, ошхона, баняку, пешхона навес ва 3 дар дигар хона астае. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуб дорад ё ки ба мошинам алиш мешавад. яъне агар мошинтон агар қимат боша вариантона пешниҳод ки ё ки мошинтон али арзон боша болоиш пулам тия мешавад ки обшин ба мошин алиш мешавад. об ва свет мегӯяд ҳаста ҷои ободишае шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабуз. якумаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия. имо WhatsApp дорад. хона ба ҳамаи шароитҳои зиндагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. об ва свет мегӯяд пастяни дорад. нархш агар сумаки 200 000 сомонӣ аст бо муомилаи хуб дорад.
бисёр такрор мекунем. Шахсоне ки мехаред занг занед, маълумотои пурра ва аниқша аз рақамҳои поён буда гирен. Навора то охираш тамошо кунед дӯстони азиз ва лайкотона гузоред фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ ҳастае ки аниқтараш замини фурӯшӣ ҳастае ки бо сохтмони нопурра. хоб замин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, дар наздикии бозори молбозор гуфтага аст, назди мактаб Садиқ интернатда. замин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, наздикии бозори Калон, молбозор, мактаб Садиқ интернат пешашда. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона фундаментош рехтага аст ва дурушам яъне пуркардаги тайёр астае. фундаментои 14 хона қатъи обсозиш гирдашда одамо зиндагӣ доранд. дастфирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ астае. хоб ҳамин як дона сурат дошт мо ба шумо пешкаш кардем. шахсоне ки аз ноҳияи Муъминобод ҳамин хеле замин ки лозим бошад марҳамат занг занед. нашод сумуш мега бо муомила дорад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон ахираш 84, дуюмашам рақамҳои мегафон дастии Тоҷикистон, WhatsApp, Telegram ҳама чӣ дар ҳамин рақамҳо пайваст доранд. марҳамат чӣ саволе ки доред, чӣ ваъда ки доред аз ҳамин рақамҳо метавонед маълумоти пурраша гиред. марҳамат. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бегро. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рейс доранд. мошинашонда вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хато медорад рафта меоянд. мошинашон чанд намуда ки метавонед мошинаша интихоб кунед ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дошта имо, WhatsApp дорам. марҳамат дӯстони азиз, компания Акай Бегро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди мактаби 124да. 2 сотиқ ҳамагӣ маҳсулот замин дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастае ки калидор, ошхона, баня, кухни, обсвет ва хонаи навсох, ҳамаш ремонтҳои замонавӣ. ҳамаш тайёр медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди мактаби 124 бо маълумотои пурра ва аниқша худатон аз рақамҳошон мегиред. хона мегӯяд дастфирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 380 бо мега омада бинен савдо мекунем. рақамҳошон мегафон аст кор мекунам, метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумотои пурраша гиред. марҳамат. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, агар шумо дар манхали хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон компания чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед ба мо муроҷиат кунед ё ки ба мо сурат маълумот ҷороӣ кунед, мо реклама мекунем. худи ҳозир я лайка гузоред, фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бухта, дар шаҳраки Левакандане ки квартира аниқтараш дар ноҳияи Сарбанд қарор дорад, доми Советский. якхонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 27 квадрати метр. дӯстони азиз, квартира ремонт дорад, не ки ҳамин ошхона, баняш, ҳамин кухниюш не ки ремонт надорад. аз дурунои хона худаш яъне яки якхонагае абой пабой задагӣ аст, ремонташ соз астае. хоб квартира мегӯяд дастфирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ астае, мегӯяд соҳибуш бо муомила дорад. кадоми шумо да аз шаҳри Бухта, территорияи Бухта, ноҳияи Сарбанд, шаҳраки Левакан квартира рӯзӣ бошад, ина рақамҳошон мегафон аст, занг занед 130 000 астае, бо муомила доштае. хоб ин ахай кухни, гарнитур ва дигар чизҳои лозимӣ доштае. бо занг занед чӣ саволе ки доред аз рақамҳои поёбуда занг зада пурсед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатият дӯстон азиз ки квартира ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хоб аниқтараш дар пушти Корвон Сити, доми нав, яъне ки доми 1. хоб дигар маълумоташон мегирем. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад, 64 квадрати метрае. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дӯстон азиз, доми нав мега дар пушти Корвон аст, Корвон Сити. хоб хай дигар маълумота мегирем. нархи квартира 305 000 сомонӣ астае ки бо муомила дорад. нархи квартира чӣ хеле гуфтам? 305 000 сомонӣ астае.
خب رقمش هست مگافون رقمشون هست میتونین از این رقم معلومات پرش گیرین خونه با همه شرایط زندگی است اگر اگه سوالو ایلاگی باشه زنگ زنید شما میفهمونن که التماس اگه توقع میخولی علیش نمیشود و بهوده میگه ناراحت نکنید چون که آدمانی کارگر میگه فقط خریداری انیق میگذاریم به هفتم کوارتیر فروشی کوارتیر فروشی است که سروچنا قرار دارد در شهر وحدت در مرکز یک خانگاه کوارتیر است در چهار ماشین قرار دارد 40 کوادرات متر باب سوی تامین است حجتخانه اشخانه بانیا کوخنی ترمیز قولین کوخنی امیخ چوشکاتی همش میستادسون از یعنی که قولین پولی و ترمیز هم یوش مثلا ریمونتش هم خوب است برای زندگی اومودا نرخ کوارتیر 180,000 سومونی است سون است که بو معامله دارد خب این همین رقم‌های مگافونی صاحب شونه که کوارتیر مگا اومودا فقط مدرو زندگی میکنه که ریمونتش نو کردگی خب خیلی معلوماتی که نفهمیده باشین زنگ زنید از خودشون پرسید 180 تا بو سودو دارد و دوستان از کدام تریتوری که با شما خانه زمین کوارتیر که لازم باشه اگر خریدار کی باشه در کامنتر نویسید ما در ویدیو آینده از فروشنده جدا کرده پیشکش میکنیم لایک خودی حاضر گذارین فراموش نکنید دوستان عزیز و نوارا تا آخرش تماشا کنید بگذاریم به هشتم خانه فروشی باز یک خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان سروچنا قرار دارد در شهر دوشنبه در نویه شامانسور گجوشتا ایمینا بوختون معلومات چا میگیریم 5 شتیق زمین است که 3 در خانه کردگی است که موبایل کالیدور اشخانه بانیا گیداش محکم اوبسویت هست نرخ کوارتیر 280,000 سومونی است که معامله دارد خیلی وقتا که یک چند نوع درختان و چو انگور هم خیلی چو دارد اشخانه بانیا گیداش محکم باین کالیدور نرخش 280 تا سودو دارد خب نوعی شماسو گفته که ایمینا کدوم کوچه کدوم محلش نگفتیم بو شخصانی که میخریم بو زنگ زنی از خودشون گیرین کوارتیر یعنی که خانه خیر ریمونتش خوبه برای زندگی تیار است چی سوالی که دارین چی معلوماتی که میخواین از فهمیدن رقم پیامده زنگ زنین دیگه معلومات گیرین میگذاریم بر نهم کوارتیر فروشی باز یک کوارتیر فروشی است که از تریتوری دوشنبه در نوعی سینو دوستان عزیز کوارتیر با همه چیز چوراش فروخته میشود انیقتر معلومات شهر دوشنبه نوعی سینو گیپرازمدا رو پاری مویکای 3.9 مگا سوی باش دو خانگاه کوارتیر است که در 11 اشونه قرار دارد 49 کوادرات متر باب سوی تامین است حجتخانه اشخانه باید دوستان عزیز همه شرایطش مگا مهیا است سروشنا مگا فروخته میشد با نرخ 365,000 سومونی است که با معامله دارد همه شرایطش مگا مهیا سروشنا مگا با سودو میشد خب این رقم مگافونی صاحب شون است کدام در اسیراتور گیپرازم رو پاری مویکای 3.9 خب با همه چیز چورش فروخته میشود دوستان عزیز خب مرا دیگه معلومات گیرین کوارتیر 46 بخوایم چی سوالی که دارین از رقم پیامده گیرید دوستان عزیز لایک زنین فراموش نکنین نورا تا آخرش تماشا کنین میگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی است که سروچنا قرار دارد در شهر تورسون زوده ریگاردا 4 میکرورایون دوستان عزیز خب دیگه معلومات میگیرین دو خانگاه کوارتیر است که در دوی ماشین قرار دارد 56 کوادرات متر با سوی تامین است حجتخانه اشخانه بانیا کوخنی دارد ترازه‌اش میگه ترازه‌های پلاستیکی میگه باز میگه از بیرونش میگه پنجره‌های اوهانی کردگی که ترازه‌اش پلاستیکی و با پنجره‌های اوهانی کردگی مقصد که مستحکم و برای یگون کس ندار اومدن ده خب کوارتیر میگه با ریموت‌های خوب است با همه شرایط‌های زندگی سروشنا میگه فروخته میشود با نرخ 284,000 سومونی است دوستان عزیز با خیچون خیلی معامله میکنین خب در صورت همش معلوم است خلاصات نکنین معقولتون باشه رقم‌های پیامده مگافون است زنگ زنین چی سوالی که دارین ای صاحبشون پرسین و از کدام تریتوری که با شما خانه زمین رو لازم باشه نویسین ما پیشکش میکنیم و دوستان عزیز چی خانه‌ای که دارین برای رکلام کردن برای فروختن ماشین خانه میتونین روی کنین رکلام میکنین این بود نوار امروز تا ویدیو آینده